И китоби сеюми май ва ишам ба забони тоҷикиай. Маем шоҳ ва ҳамарӯза дар интернет, мактаб, универ, телевизор ва ҳамада безебаш, ки хонаай, мора манипуляция мекунанд. Дар ин китобам, ки номаш «Антиманипуляция», ман мефаҳмонам, ки чӣ хел против манипуляцияи дигар нафаро ту антиманипуляция кунӣ. Мисол, вай гапа сар мекунад, ту гапа тамом кунӣ. Нархаш ҳамагӣ 13 сомонай. Китоб электрониай, давоми як моҳ фақат фурӯхта мешавад. Саволи бисёртар директда. Ҳатман китоба бихар. Eternal.